маъмурони амнияти дар пайи як рейд дар бозорҳои шаҳри Красноярски Русия бар 92 муҳоҷир ки ҳамзамон шаҳрвандии Русияро доштанд даъватнома ба комиссариатҳои ҳарбӣ доданд то онҳоро баъдан барои иштирок дар ҷанг алайҳи Украина сафарбар намоянд. дар пайи ин рейд дар маҷмӯъ 520 нафар аз ҷумла 417 шаҳрванди хориҷӣ дастгир шуданд. дар ин бора шуъбаҳои кумитаи тафтишотии вилояти Красноярск ва ҷумҳурии Хакасия ки ташкилкунандагони ин рейдҳо буданд хабар доданд. дар байни дастгиршудагон шаҳрвандони Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Тоҷикистон ва Қирғизистон буданд. онҳо барои будубоши ғайриқонунӣ дастгир шуданд. дар шуъбаи тафтишотии Красноярск гуфтанд бештари боздоштшудаҳо ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда ҳадди ақал 7 тани онҳо ихроҷ хоҳанд шуд. ба иттилои манбаъ боздоштшудаҳоро маҷбур карданд ки барои муайян кардани даст надоштан ба ҷиноятҳо оби даҳонашонро барои таҳлил гиранд.